ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯз навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад маромад роӣ кунем. мо дар видеои оянда пешкаши харидо донем ки рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст дута опелои караван бо нархҳои арзон, опелои астраҷи, опелои хечибек ва ҳастай опелои вектора ва караван ва астраҷи ва ҳастай сечкаҳои арзон бо ҳастай ваз 2106 Toyota Corolla ва дигар намуд мошина ҳастай ки бо нархҳои арзон омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 168 сомонӣ. навор расал мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, ба шумо тавсия метиҳем доруҳои гиёҳиро ки аз ширкати доруҳои дармон барои мардонагиро боқувват кардан, барои фарбештан, яъне ки барои вазн гирифтан, барои одамони харобе ки барои одамони варзишгар ва ҳастай барои простит, барои геморрой ва ҳастай барои буғумҳо, барои зонуҳо ва ҳастай миноксидил барои риш баровардан ва барои мӯи сари рехтан. миноксидил хела ёрдами хуб мекунад, хела зур аст ки ҳама ки медонад. ва ҳастай дӯстони азиз барои буғумҳо, барои зону, барои дарди дил ва барои пӯсти бадан обшим ҳамаи навъ доруҳои гиёҳӣ ҳастанд ки оригинал ай ширкати доруҳои дармон. агар кадоми шумо хоҳед, агар мисолам хай доруҳоро мисол истифода бурдан, мана рақамҳо ҳастанд ки ҳар ду рақамҳо кор мекунанд ва ҳар дошта имо ватсап дорад. ба тамоми территорияи Россия доставка дорад ва ба Душанбе Тоҷикистонам ба Душанбе доставкаам доранд. аз номи канали мо гап занем, бо арзон ва скидка мешаванд. ҳамаи навъ доруҳои гиёҳӣ оригинал маромад занг занем нависем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастаи бардорон Opel Astra-J ҳастае ки соли барои 6 1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 литраи коробка механикаи ҳолати мошин бардорон беҳтарин. мошин мега умуман задагӣ пӯшидагӣ ягон чӣ надорад. дута электропакет кондитсионер дорад. кондитсионерш хай ҷоиш камтар мисол симош кандага метиш соз мешавад. баъд 4 диска 4 балонаи 90%, салон тоза бардор, мошинча нахада хеле ки даст як одамда гаштесай. мошини 100% мега хай ҷоиш ягон мелечовка дошта боша, иша бо айхчон мепрсен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 45,000 сомонӣ ки бо арзонтара мешавад. 45 ташме кадоме ки хел наличи мегирад, арзон муомила дорад. ин ҳамин рақамҳост, рақамҳои Россия пайстани кор мекунад ва дар хошунам WhatsApp пайваст дорам. прамои рақам кор мекунад, бо WhatsApp шунам кор мекунад. кадоми шумо ки мехаред маромад дига маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен, арзон мешавад. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастаи бадрон соли барои 6 1993 ҳастае ки не ки мошина полни худ 95 кадагиам. бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 литраи коробка механикаи сайстари мошин бадрон нахадвай. мотор мега хубай масъала намехӯрад. хадавои 9 кадагай, салон 95 кадагай ҳастаи бадрон. мошинча мега 100% балоншам ҳолати кория, ҳуҷҷатош як моҳи дига зиёд мондагиай. мошин бадрон хай обшим 100%. мошин ҳам алишӣ ба Astra-J ҳам фурӯшӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 28,000 сомонӣ. бо кадоме ки мегирад арзонтар мешавад. ягон опелои Astra-J боша мега ба Astra-J алиш мекунем. манам маърамат одамоне ки Astra-J ба Vectra алиш мекунам болоиш маслиҳат дорад. агар кадоми сумкате мегирад арзон мешавад. 93-95 кадаган бадор мошинча нахадвай, ҳуҷҷат балон, хадавои ҳамаш 100% маромад занг занем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошинаи ВАЗ 2106 ҳастаи бадрон ки мошинаи советски маҳалладиёшни мошиное ки беҳтарин ҳолатдай сарошна мефурӯшанд. соли барои 6 1991 ҳастае ки сӯишвариш бензини хӯлай умуман газай дагӣ нестай. объём мотори 1.6 литраи коробка механикаи ҳолати мошин мегад беҳтарин нахаду. мошин мегад экономия мегад дар 100 км 7 литр расход дорад. 4 та балон мегад 60-70%, хадавои 9 кадагӣ. мошин мегад салон тозаи радной краска, мошинча хеле ки даст як одамда гаштесай. ягон камбуди аст мошин мегад 100% мегири фақат газ чихол пихоламаш нав часпондагиае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор ва фурӯхта мешавад бо нархи 14,000 сомонӣ ки боз кадоме ки харидори аниқ боша бо арзонтар ва муомилаи хубам дорад.
ин рақаму Tojikiston пайвастиане кор мекунанд ва дар рақамошон ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст доранд. Салон тоза хадавои кадаги мошин хай нахадва хеле ки дасти як одам да. Бародарон мошинчар агар хайдор бошен рафта дар фархор бинен савдо када гирен. Лайкор аз ан фаромӯш накунед ва силкаи навори моро агар имкона бошад дар WhatsApp имо полисияш кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla аст бародарон соли барои 2009 солае ки сӯзишвориш бензини холие. Авбио моториш 1.6 литра коробка механика ҳолати мошин мегад нахаду беҳтарин. Toyota Corolla 2 бародарон хеле светои сиёҳ, намедро сиёҳ меген, асфалти меген, салон тоза, кондитсионер электропакет дора, балоншам 90% мошин мега нахадва. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 71000 сомонӣ ки бо арзонтара мешавад. 71 ташкил мегӯяд кадоме ки агар харидор боша муомила дорад. Хоб ин растай рақамошон мегафон аст кор мекунад кадоми шумо агар харидор ки бошен аз ҳамин рақамо дига маълумотша мегирен. 2009 солае ки 71 нархиш қимат нест бардори ча фаҳмида гирен нархиш арзанда рафта аз пеш бинен муомила кунен. Агар кадоми шумо дам хали мошинои фурӯшӣ хона замин квартира ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ дора марамат рӯй кунен мо инам хе эълонда рекламада мегузорем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бародарон дар кузофи седан соли барои 1996 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авбио мотор 1.6 литра коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бародарон ҳуҷҷатош мегад то охири сола срок дорад. 4 та балон ҳолати кори 80%, 70% бадо салон тоза хай мошин нахадо мегад омада бинен. ҳуҷҷат дошта хай мошин хеле дасти одамда хай састянаш соза айхи аҳамияти састянаш соз метава кадоме ки агар мехарад хай тавсия метиҳем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 34000 сомонӣ. ака бо вобаста айхтон мекунад ки чанд қа шумо савдо мекунед ва арзон мекунед. рақамо инаш ҳам аст мегафон баъдро кадометон ки мехаред марамат занг зада бештар маълумотша гиред. фақат барои ҳамин хотири меҳнатҳои мо ҳамин як лайки рагазони фаромӯш накунед ва агар ки имконият бошад навори моро дар кадом сайтҳое ки метавонед падилсаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бародарон дар кузофи караван светои шампанский бриз шампас соли барои 1997 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбио мотор 1.6 литра коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бародарон мегад чашкаош умуман кафидагии варид надорад. салон тоза ҳай балон ҳолати кория хай мошин нахадва дига маълумотоша нагуфтам фақат суми холӣ мекард умуман алиш намешавад беҳад мега пул зарурае. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 25500 сомонӣ. одамоне ки харидори аниқ боша мега арзон мекунем не ки илтимос мега харидори аниқ занг зад. дӯстони азиз ин гапҳоро мо аз пеши худамон нагуфтем соҳибуш илтимос фақат одамони харидор мега занг зананд. ман рақамош назар 918 кор мекунам мошин 25500 нархаш дар Душанбе марамат харидоро тамос гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳастаи Mercedes-Benz C-класс аст бародарон сечка советои серебристи соли барои 1995 астае ки ҳам бензин ҳам газ кор мекунад. авбио мотор 1.8 литра коробка механика сазистани мошин мегад нахаду беҳтарина. мошин мегад беҳтарина мегад ягон камбудиша нагуфтям. ягон ҷош мегад задагӣ падагӣ надорад. ҳамин хел соҳибшон маълумотоша наистиям. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷиникул ва фурӯхта мешавад бо нархи 50000 сомонӣ. балон ҳолати кория диска 4 та электропакет салон тоза магнитофон бамперамаш нахадва. хай бо дигар маълумотоша айхтон вобаста мекунад ки рафта ё ки бинен ё ки ба телефон гирен. рақамошон тисела пайстани кор мекунад мошин бадо дар ноҳияи ҷиникул номи ҳозираш ноҳияи дӯстӣ. нарша мегад 50 та мегем одамони харидори аниқда муомила мешавад. марамат хай бо айхтон занг зада маълумоти бештараш агар лайкора фаромӯш насозем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст бародарон дар кузофи караван универсал соли барои 1995 астае ки ҳам бензин ҳам газаш кор мекунад. авбио мотор 1.6 литра коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин бадро моторуш мега 1.6 ай астраҷа мегад соҳибаш дуд намекунад, моторуш мегад бениват зура звера мега соҳибаш. Салон шам тоза хай балон ҳолати кори средни. Хай мошин мега то қасум алиш умуман намеша. Илтимос мегад алиш яъне ки пешниҳод накунен. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара ва фурӯхта мешавад бо нархи 19000 сомонӣ ки боз камтар арзон мешавад. Дӯстони азиз, чизе ки мо мегӯем илтимос амира фаромӯш накунед. Соҳиби мошин мегӯяд илтимос одами коргарам беҳуда занг назанам. Фақат одамони харидоре ки наличи сумкати алиш намешавад бисёри бад не хай камтар муомила мекунанд. Дар ноҳияи Данғара 19000 сомонӣ рақамошона сайт мегафон кор мекунад. Барои одамони харидор маромад занг занем. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳама хеле мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, кадом намуди реклама ки боша маромад пешкаш кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. дар имрӯза наварам мошини фурӯшӣ буд. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.